Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак чанд соат пеш турнири UFC 288 баргузор гардид ва дар ин навор оиди натиҷаи муҳорибаҳои асосии турнир, реаксияи Муин Ғафуров дар муҳорибаи асосии турнир ва суханҳои Сехудов ва Стерлингро барои шумо омода кардем. Ҳамчунин дар давоми навор мегӯем ки дар куҷо муҳорибаҳои пурраро тамошо карда метавонен. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунен. Мо боша оғоз мекунем. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хелба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. оғоз мекунем аз муҳорибаи Мавсар Евлоев зидди дебютанти UFC Диего Лопес. аз аввал Мавсар бояд ки бо Брайс Митчел меҷангид, аммо Митчел осеб гирифт ва 5 рӯз то муҳориба мондан. Диего Лопес ин муҳорибаро қабул карда соҳиби шартнома бо UFC шуд. муҳорибаи онҳо тамоми 3 раунд идома дод ва дебютант Диего Лопес дар муҳориба зидди даҳум рақами рейтинги вазни ним сабук Мавсар Евлоев худро хеле хуб нишон дод. аммо Мавсар ҳар як раундро гирифт ва дар натиҷа бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст овард ва ҳамин тариқ рекорди худро 17-0 кард. баъди муҳориба Мавсар Евлоев гуфт ки Диего Лопесро ояндаи дурахшон интизор аст. дуюм муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи довталабӣ дар вазни нимёна байни Билол Муҳаммад ва Гилберт Бёрнс баргузор гардид. ин муҳорибаи 5 раунда буд ва тамоми 5 раунд идома дод. дар якум раунд Гилберт текдаун гузаронд ва дасташ осеб гирифт. аз ҳамин сабаб ӯ бо дасти чаби худ пурра кор карда наметавонист ва Билол 4 раунди ин муҳорибаро гирифта дар натиҷа бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст овард. ҳамин тариқ ин даҳум ғалабаи пайдарҳам барои Билол Муҳаммад шуд. дар вазни нимёна танҳо чемпион аз ӯ дида ғалабаҳои зиёд дорад 12 то. акнун Билол Муҳаммад бо ғолиби муҳорибаи Леон Эдвардс ва Колби Ковингтон барои камарбанд меҷангад. муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни 61 килограмм байни чемпион Алҷамин Стерлинг ва чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генрел Сехудо шуд. муҳориба тамоми 5 раунд идома дод ва дар вақти муҳориба дида мешуд ки ҷисман фарқият байни онҳо хеле калон аст. аммо ба ин нигоҳ нокарда муҳорибаи хеле наздик шуд ва бо қарори на ҳамаи доваро ба фоидаи чемпион ба анҷом расид. ҳамин тариқ чемпион Алҷамин Стерлинг дар вазни 61 килограмм ду рекорди нав гузошт. якум рекорд 3 ҳимояи камарбанд. то ҳол дар ин вазн ягон кас камарбандро 3 маротиба ҳимоя кардагӣ набуд. дуюм рекорд ин 9 ғалабаи пайдарҳам дар вазни 61 килограмм. то ҳол ҳеҷ кас дар ин вазн чунин корро кардагӣ набуд. бояд қайд кард ки Сехудо баъди 3 соли танаффус худро хеле хуб нишон дод ва ин муҳориба дар ҳақиқат муҳорибаи наздик буд. муҳорибаҳои пурраро дӯстон дар телеграм канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описани видео. баъди муҳориба Стерлинг довталаби асосӣ Шон Омелиро ба октагон даъват кард ва онҳо муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд. акнун аз рӯи суханҳои Дана Уайт ташкилоти UFC муҳорибаи онҳоро моҳи август ташкил мекунанд. ҳозир боша суханҳои Сехудо ва Стерлинг баъди муҳориба. ма бо ғолиб ва ҳоло ҳам чемпион Фанкмастер Алҷамин Стерлинг. Алҷамин, ин муҳорибаи хеле хуб буд. вақте ки муҳориба ба анҷом расид, ту то чӣ андоза боварӣ доштӣ ки ғолиб шудӣ? пеш аз ҳама гуфтан мехоҳам ки салом Нью Ҷерси. эҳтироми ман ба Генрел Сехудо. ман медонистам ки ин муҳорибаи наздик аст ва ман боварӣ надоштам ки доваро ғалабаро ба кӣ медиҳанд. аммо фикр кардам ки ман бо ҳисоби 3-2 ғолиб шудам. албатта ки ман хубтар баромад кардан мехостам, аммо Генри рақиби сахт аст. ӯ легенда аст. ман медонистам ки ӯро ба монанди дигари рақибон ба осонӣ зада намешавад. ҳамчунин ман медонам ки ҳозир дар ин ҷо Шон Омели қарор дорад ва ӯ низ метавонад ки дар эпизоди Фанкмастер нақш бозад. Шуга Шоу, ту дар куҷоӣ? хонумон ва ҷанобон, пешвоз мегирем Шуга Шон Омели. рақиби навбатӣ ту маълум аст.
ва аён аст ки ин қуввозмоӣ принсипӣ мешавад. эй ман дар ин ҷо худро ба Майк Тайсон монанд намекунам. Ман умуман ба ягон кас худро монанд намекунам. Ман Алҷамин Стерлинг мемонам. вақте ки ту ба муҳориба зидди ман мебароӣ, пас омода бош ки ман туро ба замин меафтонам. Тамом. агар ки ин чиз ба шумо писанд набошад, пас ягон кор кунед. Алҷамин табрик бо ҳимояи камарбанд. ман бо Генри Сехудо. Генри, дар аввал туро ба муҳорибаи олиҷаноб табрик мекунем. гӯй ки бо чӣ гуна нақша ту ба ин муҳориба баромадӣ ва чӣ туро ҳайрон кард. ӯ сахттар будааст аз оне ки ман фикр мекардам. вақте ки ту муҳорибаҳои ӯро тамошо мекунӣ, ӯ бисёр иштибоҳ мекунад, аммо дар муҳориба ӯ хуб буд. ман ягон баҳона надорам. ман тамрини хуб ва дастаи хуб доштам. мураббиҳоям гуфтанд ки шояд ки ман сеюм, чорум ва панҷум раундро гирифтам, аммо доваро ин гуна ҳисоб накарданд. барои ҳамин намедонам ҷо, намедонам. ту ба ман гӯй. ин муҳориба наздик буд ва мо намедонистем ки кадоме аз шумо ғолиб шудем ва қароре на ҳамаи доваро моро ҳайрон накард. бале муҳорибаи наздик буд, аммо Стерлинг кори худро кард ва ғолиб шуд. ман боғ доданро нағз намебинам, аммо ман 3 сол ҷангидагӣ набудам ва акнун ман намедонам ки чӣ кор мекунам, чунки принсипҳои ман чунин аст. агар ки ман якум набошам, пас ман охиронам. ҳадафи ман Алҷоро шикаст додан ва ба вазн ним сабук баромадан буд ва агар ки ман ӯро шикаст дода натавонистам, пас намедонам ки ман дар кадом мавқеъ қарор дорам. оё ту фикр кардӣ ки ба вазни 57 килограмм баргардӣ? не, аниқ не. шояд ки ман қадпастам, аммо ту ба daстони ман назар кун, ман сахтам. ту карьераи олиҷаноб доштӣ. гӯй ки ту идома медиҳӣ ё ин ки нуқта мегузорӣ? албатта ки мо бояд ҳамаи чизро фикр кунем. чӣ гунае ки гуфтам, агар ки ман якум набошам, пас охиронам. бояд бо Дана Вайт суҳбат кунем, бо ҳамсари худ маслиҳат кунем ва кӣ медонад, шояд ки ин охирон баромади ман дар октагон буд. агар ҳамин гуна боша, пас муҳорибаҳои туро тамошо кардан шараф буд ва ташаккур барои баромади беҳтарин. ташаккур ҷо, ташаккур ба ҳамаи мухлисон Нью Ҷерси UFC. шумо бачаҳо ин корро ташкил кардем ва ман шодам ки дар ин кор иштирок кардам. ташаккури калон Дана Вайт. дӯстон, ҳозир боша реаксияи Муин Ғафуров дар ғалабаи Алҷамин Стерлинг. And still champ. Congratulations. хотиррасон мекунем ки Муин Ғафуров ва Алҷамин Стерлинг якҷоя тамрин карда буданд ва вақте ки Муин Ғафуров чемпион шуд, Алҷамин Стерлинг гуфт ки ин шахсро ояндаи дурахшон интизор аст ва чӣ гунае ки мебинем имрӯз Муин Ғафуров Алҷамин Стерлингро барои ҳимояи камарбанд табрик кард. дӯстон, шумо бо қарори доваро розӣ ҳастен ё не? метавонед фикротонро нависен. ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.